салом бинандагони гиромӣ, барномаи хабарии Паёмнӯз аст. дар студия бо шумо Шӯҳрати Раҳматулло. ҳоло сархати муҳимтарини хабарҳои рӯзро пешкаши шумо менамоем. қазияи кӯдакрабоӣ: вазорати корҳои дохилӣ саргум задааст ё мехоҳад мардумро гул занад. хатлон аз пойбандӣ ба роҳи оҳани Узбекистон наҷот ёфт. маҳбусони тоҷик, қирғиз ва озарбойҷонӣ дар зиндони ҷумҳурии Хакасияи Русия шӯриш бардоштаанд. Муҳиддин Кабирӣ иддаои боздошташ аз тарафи Интерполро хаёли хоми Рамазон Раҳимзода хонд. вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, ки қаблан бо гумони кӯдакрабоӣ боздошт шудани 3 нафар Матлуба Ахмедоваи 48 сола, Ғиёсов Раҳмоналӣ, корманди беморхонаи Якум Советскӣ ва таксиронро тасдиқ карда буд, мегӯяд Ахмедова кӯдакро аз рӯи хусумати шахсӣ дуздида, мехостааст бо ин восита аз модари ӯ ҳуҷҷатҳои гӯё дуздидаашро баргардонад ва дар гумшавии Сабинаю Малика дар соли 2013 даст надорад. вазорат ҳамчунин аз пайдо шудани асбобҳои ҷарроҳӣ ва доруҳои мадҳушкунанда аз манзили Ахмедова хабар дода буд. аммо инак шарҳ надодааст ки агар Ахмедова кӯдакро аз рӯи хусумати шахсӣ дуздидааст, пас асбобҳои ҷарроҳӣ ва доруҳои мадҳушкунанда дар хонаи ӯ чӣ кор мекардаанд. ҳамчунин вазорати корҳои дохилӣ аз як корманди худ бо исми Маҷидов Кароматулло қаҳрамон тарошида буд, ки ҷони худро ба хатар андохта кӯдакро наҷот додааст. аммо хатар ба ҷони майёр аз куҷо манша гирифтааст? боз ҳам муаммо боқӣ мемонад. фарду субҳ тадқиқоти Паёмнетро дар ин мавзӯъ дар сомона бихонед. роҳи оҳани ваҳдат, Ёвон, Қурғонтепа, Кӯлоб аз ҷониби роҳсозон пурра сохта омодаи истифода шудааст ва интизор меравад 24 август ба истифода дода шавад. дар ин бора ноиби раиси роҳи оҳани Тоҷикистон Усмон Қаландаров иттилоъ додааст. ин роҳ шаҳри Душанбе, пойтахти Тоҷикистонро бо ҷануби кишвар мепайвандад. вилояти Хатлон бо ифтитоҳи ин хатти роҳи оҳан аз муҳосираи Узбекистон раҳо меёбад, ки зиёдтар аз 5 сол дар он қарор дошт. роҳи оҳани Ғалаба Амузанг, ки минтақаи ҷануби Тоҷикистонро бо роҳи оҳани хориҷ аз кишвар мепайваст, бо баҳонаи амали террористӣ дар яке аз пулҳои рӯи он дар қаламрави Узбекистон аввал ба муваққат ва баъд барои ҳамеша баста шуд. узбекистон онро 16 ноябри соли 2010 ба тамом тахриб намуд ва ҳаракат тавассути ин роҳ имконнопазир гардид. узбекистон эълон доштааст ки бо сохтан ва ба истифода додани роҳи оҳани Ангрен Поп, Узбекистон Темир Юларӣ аз пойбандии Тоҷикистон вораста дигар талабот ба роҳи оҳани тоҷикро надорад. роҳи оҳани Ангрен Поп 125 километр тӯл дошта, бар ивази беш аз $2 миллиард бунёд шудааст ва водии Фарғонаро бо дигар минтақаҳои он кишвар мепайвандад. маҳбусони тоҷик, қирғиз ва озарбойҷонӣ дар зиндони ҷумҳурии Хакасияи Русия исьён бардоштаанд. бино ба иттилои расонаҳои русӣ, ошӯбгарон талаб карданд ки дар ҳар замони барояшон мувофиқ намоз хонанд. маҳбусон ҳамчунин хостанд ки номашон дар либос навишта нашавад, тугмаи болои либосҳоро набанданд. дафтари матбуотии Кумитаи тафтишотии ҷумҳурии Хакасия дар шарҳи қазия гуфтааст, шаби 24 ва 25 июл маҳбусони боздоштгоҳи ислоҳии рақами 35 даст ба талаботи ғайриқонунӣ задаанд. дафтари матбуотии Кумитаи тафтишотии ҷумҳурии Хакасия дар шарҳи қазия гуфтааст, шаби 24 ва 25 июл маҳбусони боздоштгоҳи ислоҳии рақами 35 даст ба талаботи ғайриқонунӣ задаанд. Кумитаи тафтишотӣ гуфтааст, нисбати ин қазия парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. маҳбусон дар саркашӣ аз талаботи қонунии маъмурин айбдор мешаванд. бетартибии оммавӣ бегоҳии 24 июл бо иштироки 242 маҳбус шурӯъ шуд ва соати 5 рӯзи дигар дар натиҷаи гузаронидани амалиёти махсус бартараф шуд. амалиёти махсус бе хисороти ҷонӣ ба анҷом расид. бетартибии оммавӣ бегоҳи 24 июл бо иштироки 242 маҳбус шурӯъ шуд ва соати 5 рӯзи дигар дар натиҷаи гузаронидани амалиёти махсус бартараф шуд. амалиёти махсус бе хисороти ҷонӣ ба анҷом расид. гуфта мешавад ки яке аз ташкилкунандагони ин ошӯб шаҳрванди Тоҷикистон будааст. раиси ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон Муҳиддин Кабирӣ иддаои вазири корҳои дохила дар бораи музокироти масъулони қазоии Тоҷикистон бо тамоми кишварҳои узви полиси байналмилал барои истирдоди вайро як хаёли хом тавсиф кард. Не члены, это террористы, экстремисты.
Кабири находится в розыске, да. Член Интерпола мы ведем переговоры. генерал Рамазон Раҳимзода вазири умури дохилаи Тоҷикистон дар нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон гуфта буд додситонии кул барои боздошт ва истирдоди Муҳиддин Кабирӣ бо тамоми кишварҳои узви полиси байналмилал дар ҳоли музокира аст. Аммо бино ба иттилои пойгоҳи хабарии Ислам Ньюз ин иддаои вазирро Кабирӣ рад карда гуфтааст. полиси байналмилал дархости мақомоти қазоии тоҷикистонро напазируфтааст. мақомоти тоҷикистон бо масъулони қазоии бархе кишварҳои минтақа вориди музокираи дуҷониба барои боздошт ва истирдоди манъ шуда мехоҳанд ин мавзӯъро гуфтугӯ бо тамоми кишварҳои узви полиси байналмилал биноманд. номи ман дар феҳристи шахсони дар пайгарди байналмилалӣ қарор дошта нест. мақомоти тоҷикистон мехоҳанд орзу ва хаёли хоми худро ҳақиқат ҷилва диҳанд. мақомоти амниятии Тоҷикистон, масъулон ва аъзои ҳизби наҳзати исломии ин кишварро ба даст доштан дар шӯриши генерал Абдуҳалим Назарзода, муовини собиқ вазири дифои Тоҷикистон дар моҳи сентябри соли гузашта муттаҳам мекунанд. то ҳол теъдоди зиёде аз аъзои ин ҳизб бо вуҷуди собит нашудани ҳеҷ иттиҳоме ба ҳабсҳои тӯлонӣ дар зиндон маҳкум шудаанд. акнун мухтасар аз рӯйдодҳои минтақа ва ҷаҳон. бино ба иттилои расонаҳои ҷопонӣ марде ки чохту ба даст дошт бомдоди сешанбе ворид як маркази муроқибат аз маъюбон дар канори шаҳри Токио шуда ба маъюбон ҳуҷум кардааст. дар ин ҳодиса 9 мард ва 10 зан кушта шудаанд. ин ҳодиса хунинтарин ҳамла дар чанд даҳаи охири ин кишвар рақам зада мешавад. қотили маъюбон худашро таслим карда сабаби қатли маъюбонро озод кардани онҳо аз ранҷи маъюбӣ хондааст. чанд шаҳрванди Тоҷикистон аз ҷониби полиси шӯъбаи корҳои дохилии митишии Москав боздошт гардида бо вуҷуди доштани тамоми ҳуҷҷатҳои будубош бидуни додани обу таом ва шароити шустушӯй 3 шабона рӯз дар боздоштгоҳи муваққатии ин шӯъба нигаҳдорӣ шудаанд. баъди боздошти 3 шабона рӯзӣ ҳар яки онҳоро 1000 рубли русӣ ҷарима намуда озод кардаанд. дар ин бора вакили дифоъ Иззат Амон дар саҳифаи фейсбукии худ хабар додааст. абдулфаттоҳ Сиси, раис ҷумҳури кӯдатогари Миср, сабаби ширкат накарданаш дар саммити кишварҳои арабиро ки дар Мавритания баргузор мегардад, ҷои доштани хатари суиқасд ба ҷонаш гуфтааст. аммо мақомоти Мавритания гуфтаанд, сабаби қатъи сафари Сиси тазоҳуроти густардаи мардуми ин кишвар аст ки дар эътироз алайҳи вуруди ин кӯдатогар ба кишварашон ба кӯчаҳо рехтаанд. бо ҳамин барномаи хабарии Паём Ньюз ба охир расид. با ما باشید. خیر تا روزی دیگر. خدا حافظ.